зоти аспи тоҷикӣ дар натиҷаи дурага кунондани аспҳои мадании зотҳои асили саворӣ аз ҷониби олимони тоҷик ба вуҷуд оварда шудааст. дар натиҷаи кори пешгирифтаи селексионӣ ки 50 солро дар бар гирифт, дурагаҳои сезотаи мустаҳками дилхоҳ гирифта шуд, ки устуворона аз насл ба насл сифатҳои хуби одаткардаи худро ба шароити маҳал нигоҳ медоштанд. ин зоти аспе ки дар муддати 50 сол ба вуҷуд омад, ҳамон аспест ки дар гузашта бо номи аспи хуталонӣ ё хатлонӣ ё ин ки осмонӣ машҳур буд. ниёгони мо аз шукӯҳу шаҳомати аспи хатлонӣ ифтихор доштанд ва дар осори худ аспи осмониро хеле ситоиш карданд. ба вуҷуди ин аспҳои зоти асили арабӣ, экстерьер, конститутсияи мустаҳкам, андозаҳои хуб ва аз аспҳои асили англисӣ сифатҳои баланди тохтутозӣ пайванд карда шуд. дар аспҳои тоҷикӣ дар аксар маврид ранги ҷеран 37%, туруқ 31% ва хинг 25% бартарӣ дорад. инчунин аспҳои рангашон сиёҳ, булул, саман низ мо мехӯранд. дар калаву пойҳояшон нишонаҳо бисёртаранд. аспарварӣ яке аз ҳунарҳо ё худ яке аз корҳои маъмулии мардуми тоҷик буда, он таърихи хеле қадима дорад. аспарварӣ дар хатлон аз замонҳои бостон роиҷ буд ва дар робита ба ин маълумотҳои навиштаи шоирон, нависандагон, муаррихон, сайёҳон далолат медиҳанд. қадимтарин маълумоте ки вобаста ба аспҳои хатлонӣ маълумот ба мо расидааст, ин навиштаҳои муаррихи юнони қадим Страбон мебошад, ки он солҳои 63-23 пеш аз милод зиндагонӣ кардааст. ин муаррих менависад: дар бохтар ноҳияи бо номи Аспиён буд, ки марказаш девон асп буд ва Искандари Мақдунӣ яке аз ин аспҳоро ҳамчун зоти беҳтарин барои худ интихоб кардааст. ҳамчунин дар асрҳои баъдӣ, аниқтараш асрҳои 9 ва 10, яке аз дигар шахсиятҳо, аниқтараш адиб ва сайёҳи эронинажоди араб ибни Ҳурдодбеҳ дар китоби хеш вобаста ба ин асп ки қиссаву ривоятҳо шунавида буд, онҳоро дарҷ кардааст. дар давраи баъдӣ оид ба аспҳои хатлонӣ мо дар навиштаҷотҳои низомии Ганҷавӣ маълумот пайдо карда метавонем. низомии Ганҷавӣ навиштааст, ки Искандар ба он хинги хатлӣ нишаст, ки чун бод бархост, чун барқ ҷаст. ин гувоҳӣ аз он медиҳад, ки ин шоир вобаста ба мадҳу санои асп, яъне ки дар ин айём маълумот дарҷ кардааст. ҳамчунин оид ба аспҳои хатлонӣ мо дар навиштаҳои яке аз шахсиятҳои баруманд ё худ нафаре ки шоир, муаррих ва ҷуғрофидон буд бо номи Гулшанӣ дар асри 19 маълумот пайдо карда метавонем. ин маълумотҳо ҳамагӣ гувоҳӣ аз он медиҳанд, ки аспарварӣ дар қисмати ҷануби Тоҷикистон роиҷ будааст ва ҳамчунин тоҷирон ин навъи аспҳоро ҳамчун зотҳои беҳтарин ва аспҳои намунавӣ барои фурӯш ба хориҷи кишвар низ интиқол медоданд. аспҳои тоҷикӣ нисбат ба лақаиву арабӣ баландтар аст ва ба андозаи аспҳои хушзоти савории Иттиҳоди давлатҳои мустақил наздик мебошад. хусусиятҳои биологии аспҳои тоҷикӣ аз он иборат аст, ки онҳо дар шароитҳои экстремалӣ пуртоқатанд ва қобилияти хуби ҳаётгузаронӣ доранд. мақсаду усулҳои корҳои селексионӣ бо аспҳои тоҷикӣ ба воситаи корҳои гуногуни хоҷагии халқ дар варзиш ва озмоишҳои ипподромӣ муайян шудааст. аспҳои зоти тоҷикӣ рекордҳои мутлақро дар масофаҳои гуногун ноил шуданд. ин рекордҳо аз он шаҳодат медиҳанд, ки зоти аспҳои тоҷикӣ аз аспҳои лақаӣ 10-26 сония тезтар ва аз рекордҳои аспҳои Осиёи Миёнаву Қавқоз хубтаранд. дар робита ба макони зисту зиндагонӣ ва парвариши аспҳо бояд инро зикр намоям, ки аспҳои хатлонӣ дар зимистон дар қисмати ҷануб, аниқтараш дар ҳудуди имрӯзаи ноҳияи Данғара ва дар фасли тобистон бошад дар Терай, ҳудуди ноҳияи Шамсиддини Шоҳин ва Хуалинг парвариш карда мешуданд. ҳамчунин оид ба аспҳои хатлонӣ мо осори зиёди таърихӣ дорем, ки тасвири ин асп дар онҳо мушоҳида карда мешавад. аз ҷумла қадимтарин осори таърихие, ки тасвири асп дар он то ба имрӯз боқӣ мондааст, ин аз таркиби хазинаи Амударё мебошад. чӣ гуна ба ҳамагон маълум аст, хазинаи Амударё соли 1877 бозёфт шудааст, ки дар таркиби ин хазина 170 ашёҳои гуногун ҳаҷми, гуногун шакл буда, аз ҷумла яке аз онҳо
лавҳаи тиллоие мебошад, ки дар он тасвири асп бар аъло мушоҳида мегардад. яъне ҳунармандон, аниқтараш заргарон дар ин даврон бо тасвири ин асп ба мо як маълумоти хеле возеҳ дар робита ба парвариши асп дар асрҳои пеш аз милод, ки ин ёдгорӣ марбут ба замони ҳахоманишон мебошад ва он дар асрҳои 6 пеш аз милод арзиҳастӣ кардааст ё худ яъне ки вуҷуд дошт, маълумоти хеле зарури медиҳад. ҳамчунин оид ба аспҳо мо дар яъне ки тасвирҳои давраҳои баъдӣ, аниқтараш дар деворнигораҳои Панҷакент қадим, яке аз шаҳрҳои хеле зебои ҳудуди имрӯзаи Тоҷикистон, ки албатта дар асрҳои 5 ва 8 дар Панҷакент қадим деворнигораҳо хеле рушд карда буд, ё худ яъне ки ҳунари зебу зинат ва тасвирҳои мухталиф дар деворҳо роиҷ буд. аз ҷумла мо дар ҳамин деворнигораҳо аспҳоро мушоҳида мекунем. ҳамчунин ин аспҳо боз дар давраҳои баъдӣ, яъне ки дар асри аниқтараш 9 ва 10 бошад, аз ҳудуди ёдгории Бунҷикат низ ба даст оварда шуданд. дар маҷмӯъ ин осори таърихӣ ифодагари он аст, ки албатта дар воқеъ асппарварӣ дар минтақаи ҷануби Тоҷикистон аз давраҳои қадим арзиҳастӣ дошт ва он яъне ки дар тӯли таърих қатъ нагардида то ба имрӯз он ривоҷ ёфтааст. имрӯз дар ҳудуди имрӯзаи Тоҷикистон низ албатта ин намунаи аспҳо мушоҳида карда мешавад ва дар умум асп ҳамчун яке аз ҳайвоне ки ба инсон хеле муфид мебошад, дар даврони таърих аз ҷониби нигоҳони мардуми тоҷик ба таври васеъ бо мақсадҳои мухталиф истифода гардидааст. дар осорхонаи миллии Тоҷикистон намунае аз аспи хатлонӣ барои ифода ва муаррифӣ намудани ин зоти беҳтарин дар минтақа намунааш пешниҳоди тамошобинон гардонда шудааст, ки ҳамарӯза шумораи зиёди тамошобинони дохилӣ ва хориҷӣ аз он дидан мекунанд ва аз ҷониби роҳбаладон бо забонҳои давлатӣ ва хориҷӣ маълумотҳои зарурӣ ба онҳо расонида мешавад. аспҳои тоҷикӣ дар 10 шаҷараи падарӣ ва 15 оилаи модарӣ сохти ташаккулёфтаи генеалогӣ доранд. дар зот се типи дохилизотӣ саворӣ, асосӣ ва такҷой парвариш меёбанд, ки ин имконият медиҳад талаботи хоҷагии халқ бо аспҳои таъйиноташон мухталиф бештар пурра қонеъ гардонида шавад. аспҳои хубтарини тоҷикӣ дар чанд намоишгоҳҳои дастовардҳои хоҷагии халқ пешниҳод гардида соиди диплом ва мукофотҳои гуногун гардиданд. яке аз хислатҳои неку наҷиби асп новобаста аз ҷуссаи азиму пурқувваташ рому фармонбардори соҳибаш будан аст. ин ҷонвари бо фаросат ҳар як нафас, задани набз ва тапиши дили савораи худро эҳсос мекунад. муҳаббату вафодории хешро бо ҳар гуна амалу ишора нишон доданӣ мешавад. ба ҳарфу ишораҳои соҳибаш гӯш медиҳад, ҳатто аз қиёфаи соҳибаш ҳолати рӯҳии ӯро дарк месозад. аспҳои зоти тоҷикӣ гӯёмаст барои рушду пешрафти миллати тоҷик ҳифзи ватани аҷдодӣ офарида шуда буданд. осори адибони тоҷик гувоҳи он аст, ки паҳлавонони тоҷикро дар пушти худ шукӯҳу шаҳомат бахшида сарбаландона дар муборизаҳо ба зидди ҳуҷуми аду ширкат варзиданд. аспи зоти тоҷикӣ дар ҳама қаламрави ҷумҳурӣ парвариш меёбад. маркази асосӣ ва ватани асосии ба вуҷуд овардани ин зоти асп ноҳияи рӯдакӣ ё вон ноҳияи Тимурмалик маҳсуб мешавад. корхонаи асппарварие ки фақат зоти аспи тоҷикиро парвариш мекунад дар ноҳияи Файзобод, Ховалинг ва шаҳри Ҳисор ҳастанд, ки генофонди ин зотро парвариш менамоянд. зоти аспи тоҷикӣ дар худи минтақаҳои Тоҷикистон, яъне дар минтақаҳои ҷануби Тоҷикистон ва маркази он ба таври васеъ густариш ёфтааст.